Салом алейкум дӯстони азиз. Йоу йоу чамалако. Барномаи мо ба ҳамаи шумо маълум аст, ном дорад шунидан кай бувад монанди дидан. Албатта як ҷоя меравем, инҷо деҳаи Сангтуда аст, бародарои азиз. Деҳаи Сангтуда, кӯчаи сари қалъа, кӯчаи сари қалъа як ҷоя меравем. Чӣ тавре ки гуфтем, шунидан кай бувад монанди дидан. Мебинему ҳаловат мебарем. Ва ногуфта намонад ки ин барномаро шумо метавонед ки аз сомонаи Дӯстмурод Шарипов, яъне Дон Жуан, тамошо кунед ва сарпарасти кулли барномаи мо сомонаи Душанбе Лайф. Меравему мебинем, якҷоя мекунем кайф. Рафтем. Хопа. Шурӯъ нигоҳ кун. Шурӯъ байни рамкада бигир, айтоқа боварӣ нест. Анам хе созад? 100%. Инак дӯстони азиз, якҷоя барномаи шунидан кай бувад монанди дидан ба мо маълумот доданд ки ана инҷода акаи Холдорбой повари номи ҳамин деҳаи Сангтуда будааст. Якҷоя медароему мебинем. Стоп накун, стоп накун. Холдорбой биё, кирмоша ин меҳмон. Биё бачо. Биё бачам ку. Ассалому алайкум. Ва алайкум вассалом. Хуб ҳастен бобиҷон, нағзен? Худо ба шукр. Шумо акаи Холмурод бачатон мешавад ки худтон акаи Холмурод? Бачам инҷа хонаи Холдорбой. Холмурод. Холмурод нест инҷа, бачатонам нест? Не бачам, ин хонаи Холдорбой. Адреси хушрӯ гирифтӣ? Не, стоп камера та худо бигирад. Чӣ қадар адреси хушрӯ гирифтӣ ки? Шумо чӣ ном дорам гуфте? Холдорбой. Холдорбой. Ман ҳамин деҳаи Сангтуда гуфтан акаи Холмурод мо хонаи повар мода дар кор. Мо инҷода интернет барои чӣ? Ман нафаҳмидам. Мо съёмка мекунем, ба наворш мегирем бобои Холдорбой. Ана баъд байра мо дар интернетҳо мепартоем, ҳама ҷода паҳн мекунем, ҳама мардум мебинад, телевизорҳо тамошо мекунанд баъд. Ана бачам, ин реклама мешавад, телевизорҳо дар реклама мешавад. Мо ҳама интернетҳо, диско, телевизорҳо дар реклама мешавад. Бача худ ман я реклама кунам телевизорҳо. Ана багади бачам тоғри омадаги. Инаме ма овқатпази номи иштирокчи ҷанги бузурги ватанӣ. Ина ду та медал ай павори гирифтагим дар ҳамун ҷанги фашистӣ. Ана ду та медали дига ҳисоби ҷангум. Ҳам э тарафа ай овқат таъмин мекардам, ҳам о тарафа. Ҳам аскарои сирха, ҳам фашистора. О бача. Чихел чихел. Итан бисёр кара бача. Ита боша мо тирк. Ахуча чам кара бача. Байра нашносан охи. Биё бачам хонада бишинем, хонада. Хонада. Шумо поварен охи? Ҳа бачам. Тамом. Инак дӯстони азиз, мо камакак номи ӯро хато гирифтем. Холмурод небу Холдорбой. Пеши камера гам назад меша, агар шава як ду се сар кард. Мо аз ҳамаи шумо узр мехоҳем, бародарои азиз. Яке иҷаша нагем, мебурем иҷаша. Ёфтем аллакай, бародари азиз. Ана ошпази номи мо, иштирокчи ҷанги бузурги ватанӣ Холдорбой. Овқатпази номи. Овқатпази номи худаш ҳамин ҷанги иштирокчи ҷанги фашистида тоғри. Номи барномаи мо ном дорад шунидан кай бувад монанди дидан. Меравему мебинем. Биё, биё, маро. Ҷаша музика мебарем. Биё бача, биё. Бой Холдорбой, чой пой накард, ту фақат биши саволои мо да ҷавоб бите, тамом. Ту камера ту хури кайсу? Ана мехи хушрӯ ту хури кар. Бой Холдорбой, мо фақат ту да савол метем. Телевизорда нишон бетиям. Мо фақат шумо да савол метем ки дар вақти ҷанг бо чӣ қадар мушкилиҳо рӯбарӯ шудем, бо чӣ қадар шумо авқот мепухтену чӣ хел солдатҳо да мақсад армияда тақсим мекардем. Ҳамин саволои моро подробно ҷавоб битем. Мо 5-6 савол дорем. Хоб? Сар шид. Мо барномаро сар мекунем. 1 2 3 рафт. Дӯстони азиз, барномаи шунидан кай бувад монанди дидан бо устоди азиз, иштирокчи ҷанги бузурги ватанӣ, яке аз мусафедҳои стуми деҳаи Сангтуда, бобои Холдорбой. 101 дарафтагӣ. 101 сола мусафед ки бинед дар иштирокчи ҷанг аст, ана бузбалагиву яке аз рустами достони Тоҷикистон, ана бобои Холдорбой. Ана бобои Холдорбой, мо ба шумо суол дорем ки суоли мо ҳамин аст. Шумо камтарак дар соли ҷанг ки иштирок кардем, ба мо маълумот медодем ки чӣ гуна вазъ дошт ҳамун соло, чӣ гуна шарту шароитҳо буд. Ҳамин саволи мо да ҷавоб медодед. Чӣ хел шумо авқот мепухтен, чӣ хел шумо хӯрок мепухтен, ба армия тақсим мекардед? Маълумот медодам. Ана бача, ман овқатпази номи ҷанги бузурги ватанӣ, инами НКВД будум. Ана чанд намуд овқот мепухтум унҷо бачо мана гарах шӯрбо мепухтум, карам шӯрбо, капос шӯрбо мегӯяд чӣ мегӯяд? Капос шӯрбо мепухтум. Ана бисёр овқотҳои бомаззаи болаззат мекардум да унҷо бачо. Ана баъд рости гап дар он солҳо 41-45 ҷанг бениҳоят тунду тез буд. Шумо ин қадар гароху мақсад капус шӯрбову дигар дигар маҳсулотҳоро аз куҷо дастрас мекардед? Э бача, ай тарафи муқобил рафта гирифта меовардум охи. Ина гараху пиёз намерасид, пиёза ҳамаи чизаро ҳама тараф рафта гирифта меовардум, иҷода овқот мекардум, овқот мекардум. Ана навераи бобеш ку? Ана ма ҳамиқа овқотпази номӣ ки будум, овқотпази номӣ ки будум, ҳами овқотам ки мепухтум, каса ки намеёфтум ку? Каса ки намеёфтум, каскада мегирифтум овқота. Офарин, ана кала. Каскада мегирифтед? Каскада ки мегирифтум ку? Ба тарафи ҳамун муқобил мебурдум, фашистода. Одам овқот мебурдиям? Фашистода овқот овая мара пиёз медодан, гарах ки медодан, ба ма овқот ки мепухтум, ваяда овқот мебурдум. Вайна, вайна, абед, абед, абед. Вақте ки рафтестам, ай қадирам ҳами, ай пешум ҳами немеса фашиста ки мебиромадан, ҳада замина гор мекафтум, каскара гор мекардам овқотқати. Ана мепӯшондум, омада авкафта ба ҷа шида месодум, немис меомад, меҷақид мезад майдана немис мегуфт. Хушрӯ камера кед камера бардоне. Мо чӣ хел охи инҷо авқот ме авқот каскада чӣ хел мекафа ӯ? Адам каска охи. Манам сар мекардам кайд бобиҷон. Дар бораи авқот гап. Авқот гуфти, а? Бахшишака навасаи бобиҷака калта кала ойрон шидаги. Кала да тир почка ки бисар ки расидаги. Бародарои азиз, бобои Холдорбоям фаҳмидан дар кор. Кала кам кам ойрон шидаги. Дар сараш тири пистолет, тири автомат. Почка қати задаги кала. Почка қати задаги, дидӣ? Почка қати. Ана бобиҷон, бо ба шумо ба мо маълумот медодем ки бо чӣ намуд хӯрокҳо тайёр мекардед, омода мекардед, чӣ намуд мақсад ки авқотҳо мекардед? Ана ман оши палав мекардам. Оши палав. Оши палави тоҷикӣ хумо. Оши палав мекардам. Ба чӣ хел меши, чӣ хел? Ана бринҷ ки намеёфтум бачам ко, рафта ай тарафи фашиста бринҷ мегирифтум, меомадам раҳ тиру топот. О, ҷанг, ҷанг. Ҷанг ахи худат бидонда, дигар магазина пур карда фашистара паронда мегирифтум. Бринҷ? Чӣ хел бринҷ? Охир гуфти ай муқобил бринҷ овардум ош мекардум ку? Бачам кам кам кала вайрон шидаги ахи ҳам сер хӯрдаги кала дигар кар намекунад. Бо чӣ кор монтаж мекунӣ? Монтаж мекунӣ. Бо чӣ кору бо мекардӣ? Ана аша ки мекардум, кафгир ки намеёфтум, бо рафта ай тарафи муқобил кафгир гирифта меомадум. Ана кафгира мегирифтум, меомадум, аша мепухтум, аша ки мепухтум. А як кас ки бояд чи ки гирифти гардонда бурда додан да кора, кафгира мегирифтум, ака гашта рафтанда. Ана ҳаму ҷанг талатоп беҳад рози даҳшат ки буд, ҳамин муқобил омадеста ҷанг базар. Кнопкаша мекардум, мепартофтум, мезад майдана мегирифти. Ҳама талатоп када мерафт. Кафгира? Адам кафгира. Охи гуфти кафгир меовардум ош мекардум. Бо кала войрон шида. Хато накун ака. Ҷош хайчи мекунӣ хушу хато накарда бобиҷон. Ба ҷон худо ӯ рӯзора беҳад рӯзи даҳшат буд. Ӯ рӯзора худо ба ҳеҷ кас нишон натиҳад. Ана соли ҷанги бузурги ватанӣ Волгограда будем, ана Ленинграда будем, худи Москвада будем, ана омадем ҳамин лави дайраи Днепрда, лави дайраи Днепрда. Ана ай ҳамун тараф фашиста ко, ҳами почка қати ки задан ко, худашан ҳами ана тоғра ки ҳамиҷада омада зад. Фаҳмидӣ? Ана тоғра ки ҳамиҷада ки омад зад, ҳамун айно ҷавони бо тануман бо қувват ки буда, тир кара ки накард, пареда буромада рафта дар як кришаи хона зад, кришаи хонара талатуб карда бурда буд. Гуфтане ки шумо чапча хӯрд, ракашед, ракашед буд. Чапча хӯрда рафта кришаи хонара пард. Ана бо ҷон панҷ соли топ ва тоғра мешава ки мо нон нахӯрда ҷанг кардагим. Хушрӯ О, тамошобинони азиз, чӣ тавре ки шумо шунидан кай бувад монанди дидан, ҳам дида истодаед, ҳам шунида истодаед, бобои Холдорбой 5 сол нон нахӯрда ҷангида мешунавем, мебинем. Бобои Холдорбой, баъд шумо дар ин 5 сол чӣ хӯрдед? Фақат хлеб хӯрдагим, фақат хлеб хӯрдагим. Хлеб хӯрда мебахшед. Ана бозам дӯстони азиз ногуфта намонад ки барномаи шунидан кай бувад монанди дидан шумо тамошо карда истодаед. Ана бобои Холдорбой, бобои Холдорбой, чӣ тавре ки шумо ба мо гуфтед ки ду таш аз хӯрокпазӣ асту ду таш иштирокчи ҷанг, яъне ки ду медалтон аз ҳумуритон асту ду медали дигар дар ҷанг иштирок кардан. Бачам, ана и дуташ ай повори май, ай овқатпазӣ. Ана и дути дигаш ай ҷанга, ай ҷанга. Ана як рӯз бачам овқат кардум, ҳамунҷа дар ҳамун маҳалли ҷангда овқат кардум, 20 та немиса файро кардум. Меҳмонӣ. Ҳа, 20 та немиса файро кардум. Як рӯз овқат ки кардум, хайр кардан дар кора ко хайр. 20 та немиса, 20 та фашиста файро кардум ҳамунҷада. Ана шикамошона ки сер кардум ко, 20 та немиса ҳамхо парията хоб кардум. Хоб кардум шона, ана ай ҳами як тараф ҳами поашона бурида омадум. Поашона бурида омадум, бо ай тараф ки тав хӯрда, ана бо дасташона бурида рафтум, дасташона бурида рафтум. Охи бой Холдорбой, чӣ дар кора барои ӯ азоб додан? Як бор саршона набуридӣ? Сари кира? Сари ҳамин немисаро гуфтӣ ки хайр кардум. Одами хайр кардагӣ дастошона буридӣ, поашона буридӣ, вай яро ин азоб додан чӣ дар кор буд? Як борам сарошона мебуридӣ охи. Фашистҳоро мегӣ немисаро? Э, вай сар надоштан. Э, сар медоштан, хатама мебастан, э? Хайр, тамошобинони азиз, чӣ тавре ки аз даҳани бобои Холдорбой дида истодаем, яъне шунида истодаем, бозам саволу ҷавоб мекунем. Охирон саволи мо ҳамин аст ки бо чӣ тасаввуротҳо дар ёди шумо монданд? Ана бачам, се нафармон дар тарафи ҳамун фашисто, дар тарафи ҳамун немиса ки ана заложник ғелидем, гарагон ғелидем, заложник ғелидем ко. Ана баъд ами се нафармон ҳамута истирой карданд. Истирой ки кардан, якум одама пурсидан ки мақсад амраҳаи баро гузартона гап зад, гуфта амраҳата. Амраҳатон дар куҷое гуфта? Дар куҷое гуфта пурсидан, мақсад қайл шавӣ? Ҳечи ки намепаронем. Қайл ки нашав мепаронем, гуфтан қайл ки нашед, парандан ша. Мурд. Ҳа, мурд охир. Баъд ки парандан одама намепарад. Ана дуюм одама пурсидан. Ана дуюм одам ки пурсидан ки ошам ки қайл ки нашед, ошам парандан. Ушам мурд. Ошам мурд. Ана дӯстони азиз, мурд бача. Тамошобинони азиз, навбати бобои Холдорбой. Шумо қоил шудед, а? Э, бачам, нахада ки мо мардак шида амраҳаи барогузар моро буфурӯшем амҷа. Ман мардак ки будам, ман нафурӯхтам. Чӣ кор кардед баъд? Ах, марам паранам, ман мурдам баъд. Э, ин чӣ хеле шид бобои Холдорбой? Тамошобинони азиз, ҳама шумо манзарат мехоҳем, лекин як чи дурӯғ мегуфтӣ да бобои Холдорбой? Дурӯғ гуфтам охи. Узри зиёд тамошобинони азиз, боқӣ паноҳи ҳамаи шумо ба Худо. Рӯзҳои наздик бозам интизор бошед, дигар поварҳову ошпазҳои номиро баъди шумо мо пешкаш мекунем. Барномаи мо аст шунидан кай бувад монанди дидан. Саломат бошед. Бикш камерата. Саломат бошед. Ба Худо ҳама кадромонро ҷазир кардем. Ҳамин хоя нишондодагӣ хеле. Не, биё мере, мере. Дурӯғ мегуфтед, нахо мардам. Як пир шидам ки дурӯғ мегӯӣ. Е, бачам, куҷо рафтӣ охи? Е, биёмонӣ. Е, ҳоли ма дута истаре дига дорам охи. Е, дар ин карнамояи ма ягон та тақат намекуна. Мегӯям ки ҳамин ҳақиқат талхай охи. Я пурум.